таҳқиқи парвандаи мураббии кӯдакистон дар душанбе ки баъди марги як тифл боздошт шуда буд ба анҷом расидааст. намояндагони вазорати маориф ва илмии тоҷикистон 28 июл зимни нишасти хабарӣ гуфтанд, парванда ба додгоҳи ноҳияи Сино фиристода шудааст ва таъкид намуданд, ки кӯдакистон бе иҷозатномаи расмӣ фаъолият кардааст. аз рӯи маълумоте ки мо дорем, иҷозатномадииш дар аввали сол ба охир расида будааст. Ино ғайриқонунӣ фаъолият кардаган. Ина бояд шӯъбаи маорифи ноҳияе ки дар он ҷо вобаста аст, ноҳияи Сино бояд назорат мекард, ки барои чин фаъолият кардааст. дар ҳоли ҳозир аз рӯи маълумоте ки мо дорем фаъолият надорад. он камудиҳо доштан бояд камудиҳошон бартараф карда шавад, аз нав барои иҷозатномадӣ пешниҳод мекунад. рӯзи 19 май дар кӯдакистони саволу ҷавоби шаҳри душанбе судаиси 2 сола ба ҳалокат расид. навори ҷон кандани ин кӯдак ки ба панҷараи рахти хоб овезон шуда буд, вокунишҳои зиёдро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. дар пайванд ба марги кӯдак, мураббии ӯро барои хунукназарӣ боздошт карда буданд. хонаводаи писарбача мегӯянд, дар робита ба марги фарзандашон дар баробари мураббӣ нисбати 5 нафари дигар низ парванда боз шудааст. онҳо дар суҳбати бидуни микрофон ба радиои озодӣ гуфтанд, ки миёни афроде ки нисбаташон парванда боз шудааст, мудири кӯдакистон ва чанд тан аз масъулонест, ки ба масъалаи иҷозатномадӣ марбутанд. хонаводаи судаиси 2 сола таъкид намуданд, ки онҳо аз рафти тафтишот шикоят надоранд ва аз додгоҳ интизоранд, ки дар нисбати марги фарзандашон ҳукми одилона содир мекунад. мақомоти тафтишотиву додгоҳӣ то ҳол парвандаи дигар боздоштшудаҳоро шарҳ надоданд ва тамосҳои мо низ бенатиҷа монданд. ба иттилои расмӣ дар Тоҷикистон 744 кӯдакистон фаъолият доранд ва 114 000 кӯдакро нигоҳубин мекунанд. нигарониҳои волидон аз беэътиноӣ ба қоидаҳои нигоҳубин ва шароити кӯдакистон дар гузашта борҳо садо додааст, вале ин бори аввал аст, ки як тифл ба ҳалокат расад.